کارگرها فریب میکنند در فدراسیای روسیه و ویدوارین چند ساله کیک شده میشه. با حلنامه سود مقرر میکنند الیمنت. شرکت داروواری شفا بخشیده به ماه شریفی رمضان تخفیف اعلان کرده است. اپیمدیوم پاستا برای زیاد کردن قوای مرد، روغن سیاه‌دانه برای همه دردها و اینچنین داروها برای گردش خون را خوب کردن و درد دل را نصف کردن، داروها برای زیاد کردن ریش و موی سر. شرکت برادران تاجیک در خدمت شما میباشند. حتما از نام کانال یوریستیجی مراجعت کنید. 20% تخفیف دارد. السلام علیکم به همه تماشابینان برنامه‌های ساربان سفرов. امیدوار هستم که یکایک شما تنصیحت و خانه آباد هستین. نگفته نمونه دستگیری را فراموش نکنین. ما کنکورس گذرانیده استیم و همگی 35,000 سومان پریز موندگیم. 10 تا کنورت 10,000 سومانه، 10 تا کنورت 1000 سومانه و 10 تا کنورت 500 سومانه. نرخ به نهایت ارزانه 200 روبل. دینامی کارت Сбербанк میپرتوین. карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад ва метавонед ки чектона дар рақамҳои WhatsApp рӯй кунед. касе ки 5 билет мегирад 2 билети дига иноми ман падарка. аввалин ахбороти мо оиди мусоидати намояндагии вазорати меҳнат дар Федератсияи Россия барои бозгардонидани пулҳои муҳоҷирон. намояндагии вазорати меҳнат дар Русия дар давоми 3 моҳ аз корфармоён дар ин кишвар ба муҳоҷирони меҳнатии тоҷик беш аз 2 миллион рублашонро баргардонидааст. яъне ба чашми хитон бисёри нафар мебинем ки дар Федератсияи Россия бисёре аз корфармоён коргароро фиреб мекунанд, кидачон мекунанд, музди маошона пардохт намекунанд. ва намояндагии вазорати меҳнат ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия оиди ана ҳамин кори корфармоён кор мебара ва пулои зараргардонидаи муҳоҷироро бармегардонанд. ҳамзамон намояндагӣ ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон тавсия додааст ки пеш аз оғози фаъолияти меҳнатӣ бо корфармо ҳатман шартномаи меҳнатӣ имзо кунанд. як нусхаи аслии онро дар худ ва нусхаи дигарро ба шуъбаи минтақавии полис оид ба масъалаи муҳоҷиратӣ супоранд. яъне ки вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамаи шаҳрвандони тоҷик тавсия додааст ки пеш аз як ҷо кор фаъолият шурӯъ кардан ба он ҳамун корхона шартномаи меҳнатӣ ба имзо бирасонанд ва нусхаи шартномаи меҳнатиро як таша хичон бигиранд, як таша бурда дар дасти участковии маҳаллии зистчон биспоранд. бандаи Аллоҳ нависондай: писарам насиб моҳи октябр хизматро буд карда меояд. дуо кунед барои бачаам бо сари баланд биёяд. ман хидм дар Москва. худованд ки соғ ва саломат ба назди шумо барбигарда ва шумо мефахрен бо чунин фарзандтон ки хизмати ватан модар ба анҷом расонид. шеров худоидод нависондай: салом алейкум акаи сорбон, ман 8 моҳ шид ба регистратсия кор кардастам. агар хона бирам визара маҳкам мекунанд, ҷавоб тен. 10 бор шид менависам, ҷавоб наметен. регистратсия барои кор кардан нест бародари азиз. барои кор кардан ту бояд патент дошта бошӣ. эҳсон нависондай: салом акаи сорбон, душанбе чанд фоиз нақшаи хизмата буд кард? илтимос ҷавоб те. официал нагуфтагӣ нестанд, вале агар ки гуфтанд ҳатман ба шумо мегем бародар. Саидов нависондай: ака ҳамин шахсоне ки заочни донишгоҳ 5 сол хондагия, диплом гирифтагиянд, мувофиқи оинномаи ҳарбӣ чанд сол хизмат мекунанд? ҳатман ҷавоб диҳед. барои чанд ҷо муроҷиат кардем, ответ нагирифтем. ҳар як шаҳрванде ки донишгоҳаш шуъбаи ғоибона мехонад, вай тӯли 2 сол хизмат мекунад. мубориз нависондай: ассалому алейкум ака, чанд бор шид менависонам, намехонен. агар имкон хонда ҷавоб диҳед. донишҷӯёне ки соли 2021 хатм карданд ва ини билетҳошонро надоданд, чӣ мешавад ва шумо чӣ мегӯед дар ин бора? пас аз 1 сол хизмат кардан рутба ва ини билетшон метиҳанд. умар нависондай: ассалому алейкум акаи сорбон, 8 бор шид менависам, ҷавоб наметен. илтимос ҷавоб тен. мара видварения кардагиянд, айбайн 2 моҳ гузашт. агар ман Тоҷикистон бирам, болои депорт мекунанд ё не? ман қоғази видваренима ва чеки супоридагима чӣ кор кунам? ва видварени чанд сола кайк шуда мешава? видварения ай 3 моҳа то 5 солара мешава ва қоғази чеки супоридагита ҳичӣ накун. ту дар ҳамун постановлениyaи суд қоғазе ки додагиянд та бихон
вақт додагиана ҳамунҷа то муддати 20 шабона рӯза бояд айрасия бубурӯй баъди видварения кардан. ҳатто уже 2 моҳ шид ки буромадагӣ нестӣ, агар иконтра дастгир кунанд 20,000 рубл штрафат мекунанд ва мебаранд 1 моҳ маҳкамат мекунанд. Икон мумкин 7 сола ё 10 сола депортат кунанд. Бад озар нависондай: салом алейкум бародар, мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон барои як фарзанд чанд сомон алимент муқаррар шудагӣ фаҳмон. Мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки баъди бекор кардани акди никоҳ бо ҳалномаи суд муқаррар мекунанд алимент. Алимент вобаста аз даромади моҳонаи шумо муқаррар карда мешавад ва аз ҳама камаш 150 сомона дар бар мегирад. Зоир нависонда: ассалому алейкум брат, дахтари холара гирифтан мумкин нестай? Меган ай рӯи қонун намегам ростай? Бале, аз рӯи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси оила никоҳи хешетаборира манъ кардагӣ. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.